Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум, подписчикои канали ман. Марҳамат. Анам хеле имрӯз китоб получат кардем. 6 расветка. Апа хоҳарҷоно. Виливет сифатош сифатои олӣ. Виливети турецкия. Виливети хеле арзонак несташ. Шушта мепӯшен. Пешшанам хеле замочка дора. Модарое ки шир метиҳанд, удобное ваёда. Анам хеле духтош оли дараҷада места. Размерош I48 то 56. То 56. Доставка по тариқи почта дорем. Здек, пек, авито курьерский доставкарам дорем. Ҳамун рӯз заказ мекунем, ҳамун рӯз мебарем. Баъд